Я овоз намекунӣ, тарсондӣ. Ман гуфтам, боғбона қапӣ. Ага, бача, ма ин тарафа кафтесам, ага. Ҳала бай. Нигоҳ, нигоҳ ка, Исуса, нигоҳ ка, ягон кас наябо. Ҳа, бача, ҳада, ҳада, ҳада. Э, боғи таъриф кардагӣ да мияй. Ох, ох. Дами гарми дуромадем, ягон чӣ нестан. Як так ёфтум, наве. Ҳамин ха гаштем, якта ёфтум. Э, мусафир. Муртазаҷон, ҳада, ҳада ку, бо омада нақапан мана, биҷа шарманда. Бобои холдор буд. Одами мусафир. Бобои холдор буд. Ҳала бай, бача. Боғбон да наздик омаде, ман ҳайрону чида намехезам. Охи, хеле бағай, на ҳеч чи надара, е. И ба фикрам, ки моро надида оле. Ман дуй. Ҳада ку, Муртазоҷон. Нақапан мана, бо шарманда шем дар ҳамин дуруи бағ. Хаб, мусафир. Ҳала бай, бача. Ранге ки як овози занак шид. Ҳамун тай мегӣ. Хаб. Биё, мегрезем. Бача. Кӣ бошад дар дуруни боғи ҳамсоя? О, ду дуздае дар боғи ҳамсоя дуромадае. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ширкати боркаши Бахтиёр дар хизмати тамоми мардуми муҳоҷир. Ба рақамҳои болои экран буда марҳамат карда, аз номи канали Бобои Холдорбой занг занед, борҳои худро ба Тоҷикистон равон кунед. Ногуфта намонад, дӯстони азиз, боз аз Тоҷикистонам ба Русия бор мебарад. Марҳамат карда занг занед. Ширкати боркашонии Бахтиёр бо шумост. Ширкати боркашонии Бахтиёр бо шумост. Бибирам, ҳамсояро хабар. Ҳамсоя, эй, ҳамсоя, ховае, ҳамсоя, эй, ҳамсоя, ангурбоғта дыз задай. Чӣ задай? Дыз, дыз дай дар дуруни ангурбоғи. Э, ман аҳамият дати, як гапо мезанӣ ки. Чӣ боқи дыз зад? Бигардам, бигардам, баъд пушаймон мешавам, мера 2 сол чи ангурбоғ намебандам.